намоз беҳтар аз ҳамаш чун рукни ислом аст, чун навакак шумо гуфта гузаштед, балки бисёр аз мардум ва аксар мардуми тоҷики тоҷикистони худамон рӯзаро рӯза медоранд, аммо намоз намехонанд. ин саволи як. Ва баъд аз он бармегардем ба саволи дигар иншааллоҳ. шумо чӣ гуна ба онҳо насиҳат мекунед? яъне шумо гуфтед ки рукни ислом аст, намоз бузургтар, болотар аст, аммо рӯза медоранду намоз намехонанд. бале, касе ки намоз намехонад ва рӯза медорад, қавли тоифе аз уламо ин аст ки намозаш қабул нест. барои он ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам гуфтанд ки вақте ки ту ба мардуми Яман меравӣ, онҳо аҳли китоб ҳастанд, яҳуду насоро ҳастанд, аввалин чизе ки онҳоро даъват мекунӣ, ба тавҳид даъват кун. онҳо Аллоҳ таолоро ягона парастиш кунанду ба Аллоҳ таоло чизеро шарик наоранд ва ба шаҳодат диҳанд ба пайғамбарии ман. агар ин масъаларо аз ту қабул кунанд, баъд барои онҳо намозро таълим деҳ ки 5 вақт намоз бар онҳо фарз аст. агар 5 вақт намозро ҳам қабул ки кардан, баъд ба закот амр кун. яъне мартабаҳо дорад. он одаме ки намоз намехонад, рӯзаи ӯ қабул нест. ин дар назди тоифаи аз уламо монанди имом Аҳмад, имом Бухорӣ раҳматуллоҳи алайҳим ва имом Абу Ҳанифа ва Молик, Шофиӣ, ино мегӯянд ки мақсад рӯзаро хонд, рӯзаро дошт ва бо намоз, тарки намоз агар аз ҷиҳати тамбалӣ бошад, мегӯянд яъне кофир намешавад. мегӯянд барои он ки воқеан намоз масъул. ҳатто ҳамин мазҳаби ҳанафӣ, бигзор мардум тибқи мазҳаби ҳанафӣ амал кунад. дар мазҳаби ҳанафӣ ҷинояти он шахсе ки намоз намехонад ҷазош чи аст? як одам намоз намехонад, мо мегӯем ки барои чӣ намоз намехонӣ? магар фарзияти ӯро инкор мекунӣ? мегӯяд ки не, ман намозро эътироф дорам, намоз фарз асту. хайр, иншоалло мехонем, корҳо сабук шуд мехонем. гуфт масалан ҳамин одама ҳукмаш чи аст? дар назди мазҳаби имом Абу Ҳанифа ҳабси абад аст. ин аз ҳама мазҳаби сабук аст. яъне зиндони абадӣ то он рӯзе ки намоз хонад. агар нахонад, то охири умраш дар ҳабс меистад. ин мазҳаби ҳанифӣ аст. мазҳаби Молик ва Шофиӣ ҳукмаш қатл аст. мегӯянд 3 рӯз ҳабс карда мешад, муҳлат дода мешад ки тавба кунаду бозгашт кунад. агар ки нахонд, ҳукмаш қатл аст, вале ҳамчун мусалмон дафн мекунем. мегӯянд яъне мешӯем, кафан мекунем, намози ҷаноза мехонем, ба қабристони мусулмонҳо дафн мекунем. имом Аҳмад ҳукмаш қатл аст, лекин намешӯем, кафан намекунем, дафн намекунем, намози ҷаноза намехонем, ба қабристони мусулмонҳо дафн намекунем. яъне ин хатари калон дорад. шайтон ба як саҷдае ки накард, дунё охираташ сӯхт. бо вуҷуди илмаш, бо вуҷуди мартабаш, Аллоҳ таоло ба як саҷдае ки бо онам ба одам, на ба Аллоҳ таоло. шумо вақте ки агар намози фарзро тарк кунед дар як рӯз, 17 ракат намози фарз дутоги саҷда дорад. 34 мешад. 34 саҷда намекунед дар як рӯз. боз дар назди Аллоҳ аст. бо дар назди Аллоҳ аст, амри Аллоҳ таоло аст.